бо мақсади фароҳам овардани шароити муосир дар соҳаи маориф аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе пайваста тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд. Дар ин замина ба ҷои бинои пешинаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 20 воқеъ дар ноҳияи Шоҳмансур, ки хеле кӯҳнаву фарсуда гардида буд, акнун бинои нави замонавӣ қомат афрохтааст. Иншооти мазкур дар асоси қарори дахлдори раиси шаҳри Душанбе, ки ҳадафи он фароҳам овардани шароити беҳтари таълиму тарбияи насли наврас мебошад, бунёд гардидааст. Фармоишгари он муассисаи давлатии раёсати сохтмони асосии шаҳри Душанбе маҳсуб ёфта, корҳои сохтмониро бинокорони корхонаи воҳиди давлатии таъмиру сохтмон шурӯъ аз моҳи августи соли 2025 пеш мебаранд. мувофиқи лоиҳа қитъаи замини ҷудошуда аз 9046 метри мураббаъ иборат аст, ки аз он 3284 метри мураббаъро масоҳати зери сохтмон ташкил медиҳад. иншоот аз 3 бинои 4 ошона бо таххона ва 1 бинои 2 ошона иборат буда, дар он тамоми шароити зарурӣ ба инобат гирифта шудааст. дар бинои мактаб 131 утоқ мавҷуд аст, ки аз ин шумора 58 адади онро синфхонаҳо ташкил медиҳад. ҳамчунин 16 утоқи корӣ барои омӯзгорон, 4 ҳуҷраи техникӣ, 5 амбор ва 16 ҳуҷраи ёрирасон аз афзалиятҳои дигар маҳсуб меёбад. дар мактаби нав барои хонандагон толори варзишӣ бо 253 ҷойи нишаст, толори маҷлисгоҳ бо 345 ҷойи нишаст, китобхона бо 156 ҷойи нишаст, ошхона бо 224 ҷойи нишаст ба инобат гирифта шудааст. айни замон корҳои ободонии ирду атрофи бино, ороиши намои берунӣ ва дохили долону синфхонаҳо, ҷобаҷогузории мебелу дигар таҷҳизот идома дорад. бо дастури супоришҳои маорифпарваронаи ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ сохтмони бинои мактаби 20-ро моҳи августи 2025 оғоз намудем. айни ҳол корҳои оҳану бетонӣ анҷом ёфтанд. дар саҳни ҳавлӣ корҳои сафолатчинӣ рафта истодааст. дар дохили бино бошад ҷобаҷогузории мебелҳо ва рангу бори даруна рафта истодааст. кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки сохтмони бинои мактабро дар муҳлати муайяншуда ва бо сатҳу сифати баланди сохтмонӣ ба анҷом расонем. бинои мактаб дорои 1200 хонанда дар як баст ба нақша гирифта шудааст. дар давоми корҳои сохтмонӣ аз 60 то 130 нафар коргарони маҳаллӣ ба кори муваққатӣ таъмин шуданд. боварӣ комил дорем, ки дар баробари зебоӣ бахшидан ба шаҳри Душанбе муассисаи таълимӣ солҳои зиёд ба хонандагон хизмат мерасонад. лоиҳаи иншоот аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди муҳандис лоиҳакаш омода гардида, дар он тамоми инфрасохтори зарурӣ ба инобат гирифта шудааст. баъди анҷоми пурраи корҳои сохтмонӣ ва мавриди истифода қарор гирифтан, дар мактаби нав шароити муосири илмомӯзӣ барои насли наврас фароҳам мегардад. бешубҳа ба ҷои мактаби кӯҳнаву фарсуда қомат афрохтани бинои наву замонавӣ худ далели равшани сиёсати маорифпарваронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти шаҳрдории пойтахт маҳсуб меёбад.